салом бинандаҳои азиз, бо умеди сиҳатии шумо дар ин вақту соат барномаи навиди бомдодиро тақдиматон мекунам. Сарвинози Рӯҳулло ҳастам. Имрӯз 5 май аст ва соат дар душанбе 11. Нахуст сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. То 10 парвоз дар як рӯз аз Тоҷикистон ба Русия. вазорати корҳои дохилӣ гуфт нисбати молики нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ки рӯзи якуми май таркид парванда боз кардааст. USAID кӯмакҳояшро ба Тоҷикистон бештар мекунад. ҳоло 5 ширкати ҳавопаймоии Русия барои анҷоми парвозҳои чартери аз Тоҷикистон ба Русия иҷозатномаи ҳукумати Тоҷикистонро доранд. Дар ин бора хабаргузории Азия плюс аз қабли Икром Субҳонзода раҳбари оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон хабар додааст. Вай гуфтааст ба ҷуз парвозҳои мунтазам ҳамарӯза аз 4 фурудгоҳи кишвар ба Русия ба ҳисоби миёна аз 8 то 10 парвозҳои чартери анҷом мешавад ва бо ин хатсайрҳо ширкатҳои русӣ бештар аз 2500 мусофиронро ба хориҷи кишвар мебаранд. Субҳонзода зиёд кардани шумори парвозҳои доимӣ бо Русияро салоҳияти ин кишвар унвон кардааст. Дар ҳамин ҳол агар қаблан сокинон аз набудани билет ва ё гаронии он изҳори нигаронӣ доштанд, ҳоло аз фурӯхта шудани як билет ба чанд нафар. ҳафтаи гузашта дар оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон таъкид карданд ки вазъ дар бозори билетфурӯшӣ ва шароити сафари сокинон ба Русия нисбатан беҳтар шудааст. нархи расмии билети парвозҳои мунтазам ба Русия беш аз 4000 сомонӣ ва парвозҳои чартерӣ на бештар аз 8500 сомонӣ муқаррар шудааст. аммо мусофирон мегӯянд на ҳамеша бо ин нарх метавонанд билет дарёфт кунанд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон нисбат ба соҳиби нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар душанбе ки рӯзи якуми май дар он сӯхтору таркиш ба амал омад, барои вайрон кардани қоидаҳои зидди сӯхтор парвандаи ҷиноятӣ боз кард. кумитаи ҳолатҳои фавқулода хабар додааст бар асари сӯхтор дар таркиш дар ин нуқта 29 нафар осеб диданд. нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ба сокини Душанбе Эҳсонҷон Розиқови 33 сола тааллуқ доштааст ки нисбаташ бар асоси моддаи 192 қисми 2 кодекси ҷиноӣ парванда боз шудааст. ин моддаи кодекси ҷиноӣ ҷазои ҷарима ба маблағи аз 48 то 60000 сомонӣ ва маҳрумият аз озодӣ ба муҳлати то 2 солро пешбинӣ мекунад. нуқтаи бензинфурӯшӣ рӯзи якуми май дар маҳаллаи Испечак дар ноҳияи Сино оташ гирифт. ба оташнишонҳо тақрибан 3 соат лозим шуд ки сӯхторро хомӯш кунанд. ба гуфтаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода барои фурӯ нишондани оташ 50 нафар оташнишинон сафарбар шуданд. дар натиҷаи сӯхтор 29 нафар зарарҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта, 22 нафарро баъди муоина ва муолиҷа ҷавоб доданд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар дода буд ки сӯхтор бар асари риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ сар зада оташ зиёда аз 90 метри мураббаъ бо 60 тонна захираҳои маводи сӯзишвориро фаро гирифт. як бонки байналмилалӣ пешбинӣ кардааст ки рушди иқтисоди Тоҷикистон дар соли 2021 5% ва дар соли 2022 5.5% хоҳад шуд. бонки осиёи рушд дар гузориши нави худ гуфтааст интизор меравад тавсияи иқтисоди Тоҷикистон соли 2021 то ҳадде барқарор шавад, аммо гуфта мешавад рушди иқтисод аз чанд омил аз ҷумла бекор шудани маҳдудиятҳои пандемия дар кишварҳои шарики Тоҷикистон вобаста аст. рушди иқтисоди Тоҷикистон то оғози ҳамагирии COVID-19 мувофиқи омори расмӣ 7.5% буд ва соли 2020 бино бар таъсири пандемия то 4.5% поин омад. бино ба ҳисоботи оҷонсии омор 25.5% ва ё чаҳоряки корхонаҳои давлатии Тоҷикистон зиёноваранд ва ба ҷои фоида сол аз сол зиёни молӣ ба бор меоранд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ ё USAID дар Тоҷикистон тасмим дорад кӯмакҳояшро дар бахши кишоварзӣ, обтаъминкунӣ, зистмуҳитӣ, маориф, тандурустӣ ва ғизо бештар ва доираи амалисозии барномаҳояшро дар саросари кишвар роҳандозӣ кунад. Кит Симонс, раҳбари оҷонсии USAID дар Тоҷикистон, дар як гуфтугӯи ихтисосӣ бо радиои Озодӣ дар бораи лоиҳаҳои наздимарзӣ, назорати кӯмакҳои ироашуда ва ҳамкориҳои ин оҷонсӣ бо ҳукумати Тоҷикистон гуфт ки ҳоло порчае аз ин суҳбатро ҳамроҳ мебинем. хуш омадед ба барномаи мо ва нахуст бигӯед ки бо сармоягузории USAID ки даҳҳо барномаи ҳамагирӣ бо коҳиши ихтилофот дар марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон амалӣ гаштанд, оё рӯйдодҳои охир аломати комёбии ин барномаҳо буда метавонад ё не? Tashakkur. Assalamu alaikum. USAID has projects that are regional in nature.
албатта USAID дар марз бо Афғонистон ва Қирғизистон лоиҳаҳои минтақавӣ дорад. ду барномаро бо марзи Қирғизистон метавонам бигӯям. яке барномаи минтақавӣ оид ба интиқоли нерӯи барқ аз Қирғизистон тавассути Тоҷикистон, Афғонистон ба Покистон ва дуюм лоиҳа оид ба тақвияти тиҷорат миёни ин ду кишвар аст. тамоми лоиҳаҳо барои ҳамкории минтақавӣ таҳия гардиданд ва мо доимо ҳалли сулҳомези ҳамагуна қазияҳоро таъкид мекунем. моҷарое ки дар марз гузашт мавриди нигаронии шарикони зиёди байналмилалии Тоҷикистону Қирғизистон шуд. то ҳол Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ин замина изҳори назар накардааст. оё шумо дар ин замина назаре доред? ин марбут ба фаъолияти Оҷонсии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ ё USAID нест. аз ин хотир мешавад ба ин суол аз дигар шуъбаҳои сафорати Амрико посух гирифт. оё USAID кӯмакҳояшро ки ба Тоҷикистон ироа мекунад назорат мекунад? яъне ҳукумат дар гузашта ба бархи созмонҳо ва ташкилотҳои байналмилалӣ гуфта буд ки кӯмакҳоро дар ихтиёри онҳо бигузорад ва худи онҳо тақсим мекунанд. шеваи тақсими кӯмакҳои USAID чӣ гуна аст? бале, тақсими кӯмакҳо чунин сурат мегирад. ҳамаи кӯмакҳои мо аз ҷониби шарикони татбиқкунанда амалӣ мегардад. маблағгузории мо мустақилан ба ҳукумати Тоҷикистон ирсол намегардад, аммо бо ҷониби Тоҷикистон дар муайян намудани соҳаҳои ҳамкорӣ фаъолият мекунем. баъдан бо риояи меъёрҳои байналмилалӣ тендерҳо барои амалӣ кардани ин лоиҳа гузаронида мешавад. мо ҳамеша лоиҳаҳоямонро назорат мекунем то итминон дошта бошем ки маблағ бидуни қалобӣ ва сарфи беҳуда дуруст истифода мешавад. ҳар он амалиёте ки мо анҷом медиҳем таҳти назорат аст то боварӣ дошта бошем ки он мувофиқи шарту қоидаҳои грант амалӣ мегардад. ба таври мисол нафаре дар чорчӯби грант компютерҳо мехарад. маблағи бозории он 1000 сомонӣ аст, вале дар санад 2000 сомонӣ навиштааст. албатта мо медонем ки ин 1000 сомонии дигар ба манфиати каси дигар аст. мо ҳамеша нархи бозорро ба арзиши дар санад овардашуда муқоиса мекунем. яъне ин як намуна аст ки мо чӣ гуна назорат мебарем. вақте ин гуна ҳодиса рух медиҳанд, мо нозиронро даъват мекунем то ҷараёни амалӣ кардани лоиҳаро аз санҷиш гузаронанд. бинандаҳои азиз, шумо шакли комили ин мусоҳибаро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамошо кунед. дар бахши як рӯзи таърих ҳамкорамон Хиромон Бақозода дар бораи муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 5 май мегӯяд. май 5 майи соли 2020 дар авҷи пандемияи коронавирус дар Тоҷикистон вазири беҳдошт Насим Салимзода ки то охир мегуфт дар Тоҷикистон коронавирус вуҷуд надорад, аз мақомаш барканор ва ба ҷои ӯ Ҷамолиддин Абдуллозода таъин шуд. Абдуллозода ба ин вазифа аз мақоми сардухтури беморхонаи Истиқлол омад ки ба зудӣ ба як муассисаи муҳими қабули гирифторони коронавирус табдил гардид. Абдуллозодаро дар як соли кораш намояндагони матбуот ва ҷомеа танҳо чанд дафъа ба ҳангоми суханронӣ дар нишастҳои матбуотӣ диданд. изҳороти ӯ тобистони соли 2020 дар бораи ин ки ҳеҷ як табиб аз коронавирус намурдааст мавриди интиқод дар шабакаҳои иҷтимоӣ шуд. рӯзи 5 май таваллуди ду шоири маъруфи тоҷик Мирсаид Миршакар ва Мавҷуда Ҳакимова мебошад. Миршакар 81 сол умр дид. ӯро пири адабиёти кӯдакони тоҷик меноманд ва мисраҳои ӯ «Ман калон мешавам»ро ҳар кӯдаки тоҷик медонад. Мавҷуда Ҳакимова ҳамагӣ 60 сол умр дид, вале тавонист аз худ ба унвони як зани пешқадам рӯзноманигор ва шоир меросе гузорад. ӯ яке аз хушномтарин сардабирони нашрияҳои пионери Тоҷикистон ва маҷаллаи Машъал буд. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 5 май чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, шумо хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди бомдодӣ ва дар пешниҳоди ман Сарвинозиру ҳоло тамошо кардед. матлабҳои моро пайгирӣ кунед ва ҳам назару пешниҳоде доред ҳатман ба мо нависед. то суҳбати дигар, хайр.